иқболбии Садриддин, душмани қаттоли дин, кораш ифродгароӣ аз Франсия то Берлин. Накунед ба ӯ бовар, корчалон аст нағмагар, ватанфурӯши маккор, хоин асту ҳиллагар. Тӯҳмат болои тӯҳмат мезанад бар ҳукумат, гапаш маънӣ надорад, тухми низо мекорад. Тӯҳматгароӣ кораш, дурӯғ аст ҳар ахбораш, аз рангу рӯйи шумаш безор хешу табораш. ӯ аз баҳри даромад беасос гап мезанад, гӯё ки фол мебинад пайсаи ҳақ меканад. бачаҳо лайк гузоред, гуфта дар интизор аст, ба ҷайбаш пул меборед, аз пайи ҳамин кор аст. аз барои ду танга эълон намуда ҷанга, худашро медаронад, гапакҳояш ҳарранга. ҳушёр бошед бачаҳо, нияти нопок дорад, аз барои хоҷаҳо ҳарфи дурӯғ мекорад. Садриддини Муҳаммадиқбол, пайрави хари даҷҷол, як ҳайҳӯи нӯхтакан. зиёд аст ин шарҳи ҳол, қасди роҳбарӣ дорад, майли сарварӣ дорад, надорад зарраи раҳм, мардумфиребӣ дорад. орзуи ҷанг дар дилаш, пури туфанг манзилаш, нияти террор дорад, ларзида банди дилаш. шукронаи амонӣ, шукри осудагиҳо, бешак зиндагонӣ бо шебу бо пастиҳо. дар урфият фармуда, мусулмонӣ оҳиста, оҳиставу пайваста, муҳим бошем осуда. пахпахи сагги даҷҷол, Садриддин Муҳаммадиқбол, моро насозед малол, ӯ надорад дигар кор.